салом бинандагони хабар-тиҷиб. Санаи чиптаи парвозҳо миёни ду Русия ва Тоҷикистон баъди 30 июн нишон дода шудааст, аммо расман мақомоти умурии хориҷии Русия ва Тоҷикистон дар бораи аз сар гирифтани парвозҳо миёни ду кишвар ҳеҷ иттилоъе ироя надоданд. Тоҷикистон талош кард ба масъалаи оғози парвозҳо миёни Тоҷикистону Русия рӯшанӣ андозад. Аженсияи ҳавонавардии мулки Тоҷикистон сару садо дар бораи оғози парвозҳои мунтазамро бепоя хонда таъкид намудааст, ки парвозҳои мунтазам миёни ду кишвар баъди ба эътидол омадани вазъи мартубии COVID-19 ва эълони расмии мақомоти ду кишвар аз сар гирифта мешаванд. Аженсияи ҳавонавардии Тоҷикистон аз шаҳрвандон хост аз хариди чиптаҳо худдорӣ кунанд ва эълон дар бораи оғози парвозҳо расман ироа хоҳад шуд. Махомоти Росавиатсия низ масъалаи фурӯши чиптаҳо дар масири Тоҷикистону Русияро шаҳр доданд. ҳеҷ иттилоъе дар бораи оғози парвозҳо мутаассифона рӯй даст надорем. Мутаносибан чизе барои шаҳр нест. ширкатҳои ҳавопаймои субъектҳои хоҷагидории алоҳиданд, ки фаъолияташонро мустақилона пеш мебаранд, изҳор дошт манбаи наздик ба Росавиатсия. Сафорати Русия дар Тоҷикистон низ таъкид кард, ки феълан танҳо парвозҳои махсус барои берун овардани шаҳрвандон роҳандозӣ мешаванд, ки аризаашон тариқи пойгоҳи ягонаи хизматрасонии давлатӣ ворид мешаванд. фурӯши озодии чиптаҳо ҳавопаймоӣ аз ҷониби ширкатҳо барои парвозҳои махсус аз Тоҷикистон истинод таъкид мекунем, ки феҳристи парвозҳои махсус барои берун овардани шаҳрвандони Русия аз Тоҷикистон аз ҷониби мақомоти дахлдор то санаи 12 июн мувофиқа шудааст, хабар доданд дар сафорати Русия дар Тоҷикистон. сафорат қотеона аз шаҳрвандон хоҳиш кардааст, ки барои хатсайрҳо аз Тоҷикистон ба Русия, ки шомили парвозҳои махсус нестанд, чипта нахаранд. ин ниҳод таъкид кардааст, ки шаҳрвандон аз масъалаи парвозҳо танҳо ба маълумоти расмӣ, ки тариқи Вазорати умурии хориҷии Тоҷикистон ва сафорат дар Москав ироя мешавад, такя намоянд. Тоҷикистон барои шаҳри фурӯши чиптаҳо ба хадамоти матбуоти ширкати ҳавопаймоии Ютайр ва Уральские авиалинии дархост ирсол кард. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. чӣ хеле ки мебинед парвозҳо баъд аз 30 июн мешавад, иншоаллоҳ то охири 1 июл бояд парвозҳо сабт кунанд, барои он ки чиптаҳоро ба фурӯш мемонанд. ва шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед ки тайёр аст ба билет харидан. инҷо номер намонданд, вале мо кӯшиш дорем номерҳои ҳамун чиптаҳоро ёбем ва ба шумо мутаассифона ғайриқонунӣ нестанд. инҳо ҳамаш давлатӣ аст мебошанд ва агар арзон шаванд мехаред, агар қимат бошад харида намешавад. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед.